салом дӯстони азиз, бародаро, як чизи муҳима гуфтам ба шумо бифаҳмонам. Чихеле ки дидестен ана гирди ҳамин маслини обогревателда ҳамин чизи сирхаи герметика дӯстони азиз. Герметика ки чӣ гуфтанем нашуд герметик. Бародаро, ҳамин чиза ман специально барои шумо видео кардам, роликча кардам ки як хело намефаҳманд герметик мекунанд. Як хел чизо дар шумо герметик мекуне проч намеқапа. Не ки ай кадом хотир шумо герметик мекуне ки мисол оянда начака. А не ки маслини обогреватель и руғана дӯстон. Ту 3 сол, 4 сол, 5 сол бас яке бо чакидана сар мекуна, баъд метона маслат кам шавад. Ту бояд вая ҳуи кунӣ ки бо масла брези. Анака дӯстони азиз, бародаро, ма советат наметем ки ту мисол ту чӣ кунӣ. Барои совети хуби ма ҳамияй ки ана ту мисол герметик нашак. Обични лентай сантехникияй ку ҳавая ту гирдаша шаки пага ки кушоди анаму осон шавад. Не ки вақте ки герметик ту намаз замазитиш мекунӣ, у безебишияй ки ҳаму неми резинако кам мемонад дар тартибаш. Фаҳмидӣ? Мақсад тенада дар тартиби тенад мемонад, ту ай тоза кардан наметавонӣ. Фаҳмидӣ дӯстон? Ана барои аввал ман хостам ба шумо бифаҳмонам ки ана ҳамин кора накунед. Просто пага нахай на времени боша, пожалуйста, карданги нағзай. Аки вақте ки ҳамин кор дар дро омад ҳамин радиаторат, у масла тинук мешава. Фаҳмидӣ бародар? Тинук мешава. Ана в общем ки тинук кишид ва утечка сар мекуна. Як аз дигар спорид карда дам комментария ман аста ки то что ту чуба чӣ намекунӣ, сальник намемонӣ. Бародар, ман сальник чанда, ман 10 сола исоҳадаем. Сальник кар ман любой тоша попробовать кар, резин пезин любой чӣ мондагиам. Сальникои чиз дорам. Ана хеле низгараме чиам дигар. Чӣ фаҳмонам да ту я намуд ки мақсад намешикана, мақсад нағзай ва не ки кор да намеша, барои руғанай тинук меша. Гуфтам ҳамия бифаҳмонам. Зинда ва сарбаланд боша, мнениятона бо нависен.